зӯроварӣ дар интернет. оё дар бораи зӯроварӣ аз тариқи интернет шунидаед? дар бораи чӣ гуна сурат гирифтани онҳо медонед? мехоҳем дар ин бобат бароятон бигӯем, то огоҳ бошед ва дурӣ биҷӯед. кетфишинг – дуздидани маълумоти шахсӣ, рамзи саҳифаҳо ва аз худ кардани саҳифаҳои дигарон. инчунин бо истифода аз маълумоти профили шахси дигар боз кардани саҳифа. троллинг – асабонӣ кардан ва ба ғазаб овардани нафари дигар. фейк профайлз – сохтани саҳифаҳои қалбакӣ бо ном ва бо маълумоти дигарон. дисинг – нашри маълумоти бардуруғ ва тақаллубӣ дар бораи дигарон. мисоли дисинг инчунин тӯҳмат кардани ягон шахс аз номи шахси дигар тӯҳмат задану вайрон кардани робитаи онҳо. ҳарасмент – дашному таҳқир тариқи мессенҷер. фрепинг – дохил шудан ба саҳифаи дигарон, нашри аксу навор ва маълумоти нодуруст аз номи онҳо. сайберстолкинг – такроран фиристодани паёмҳои таҳдидомез бо мақсади тарсонидани ягон нафар ва халал ба амнияти ӯ. аутинг – дарёфту нашри суҳбатҳои онлайнии ягон шахс ба мақсади беобрӯ кардан. трикери – ба боварии дигарон даромадан ва гирифтани маълумот, ошкор ва нашри сирри шахсии корбар дар интернет. флеминг – муноқишаи онлайнии байни ду ва ё як гурӯҳи корбарон. эксклужн – қасдан касеро аз гурӯҳ ё чат хориҷ кардан. акнун дар бораи ин мафҳумҳо маълумот гирифтем. умедворем аз истифодаи онҳо худдорӣ мекунед ва ба атрофиёнатон низ иҷозат намедиҳед.